дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунад. Лионел Месси футболбози сайёраи дигар акнун ба сари футболбозони сайёраи мо ба қавле зурӣ мекунад. Футболбози беҳтарини дастаи Барселона Лео Месси ҳангоми бозии дӯстона бо дастаи химнастик бо яке аз муҳофизони дастаи ҳариф бархӯрд кард. Дифоъгари дастаи химнастик Хавиер Рибелиес баъдан дар нишасти матбуотӣ ба ҳамагон гуфт ки баъди чандин маротибаи бархӯрд Месси ба ман гуфт ки ба пойҳоям назан аҳмақ. Ин суханони Рибелиес ҳоло сархати расонаҳои машҳури аврупоист. Дигар ба пойҳоям назан аҳмақ. Гап сари он меравад ки Рибелиес аз оне ки Месси ӯро аҳмақ гуфтааст ифтихор мекунад. Агар Месси ба шумо махсус рӯй гардонида гӯяд ки аҳмақ ҳастӣ, ифтихор мекунед? Ман не. раисҷумҳури Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп мухлиси ашадии Колби Ковингтон равзгари машҳури UFC будааст. Колби Ковингтонро шумо аллакай мешиносед. Як сол пеш ӯ барои камарбанди чемпионӣ дар вазни ним сабук бо Камару Усман рақобат карда буд ки ин бархӯрд ба суди Усман хотима ёфта буд. Хулас баъди бохт аз Усман ӯ аввалин бор аст ки боз барои ҷоиза рӯзи 19 сентябр дар Лас-Вегас рақобат мекунад. ҳарифи навбатии ӯ Тайрон Вудли амрикоии дигар аст. Доналд Трамп дар саҳифаи инстаграми Колби ба ин варзишгар муваффақият хост ва гуфт ки ман ҳатман рақобати Колбиро тамошо мекунам. Ман мухлиси ашадии Колби ҳастам. шоми 19 сентябр шоми фаромӯшнашаванда хоҳад буд. Ба ту барор мехоҳам чемпион, гуфтааст Доналд Трамп. баъди суханони Доналд Трамп Колби Ковингтон хост ки дасти Трампро бибусад, аммо чӣ хеле ки нашуд. моҳи феврали соли 2020 иттиҳоди байналмилалии биатлон Евгений Устюгов собиқ варзишгари навъи биатлони русро барои истифодаи допинг муддати 2 сол аз ҳаққи иштирок дар тамоми мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳрум карда буданд. ҳоло ташкилоти байналмилалии зидди допингӣ мунтахаби Амрикоро барои насупоридани аъзоҳаққӣ ба мусобиқа роҳ доданӣ нестанд. шумо мантиқро фаҳмидед. Ташкилоти зидди допингӣ болои аъзоҳаққӣ кор мебарад. онҳо кореро мекунанд ки ба салоҳияти ташкилот тамоман наздикӣ надорад. ташкилоти зидди допингӣ салоҳияташон танҳо барои мавзӯъҳои допингӣ бояд бошад. аз ин рӯ Евгений Устюгов ба ташкилоти байналмилалии зидди допингӣ муроҷиати хаттӣ намуда гуфтааст ки шумо барои муҳофизати варзишгарон аз маводҳои допингӣ кор мебаред. шумо салоҳияти онро надоред ки ба мусобиқа касеро роҳ медиҳед ё не. вазифаи шумо танҳо муайян сохтан аст, на хулоса баровардан. онҳо касеро хоҳанд роҳ медиҳанд, касеро нахоҳанд роҳ намедиҳанд. хулас чизе ки писандашон аст мекунанд. аз ин рӯ ман мехоҳам ки дар ҳайати кормандони ташкилоти мазкур бояд тағйирот шавад. онҳое кор кунанд ки варзишгаронро ҳимоя намоянд, на ҷазо, гуфтааст Евгений Устюгов. шумо бозии дастаҳои ПСЖ ва Марселро дар даври дуюми чемпионати Фаронса тамошо кардед ва муҳим нест ки як бори дигар онро ман барои шумо шарҳ диҳам. хулас дар ин бозиш мухлисон шоҳиди як воқеаи аҷибе шуданд. аз аввали бозӣ чӣ хеле ки чеҳраи Неймар ба Алваро Гонзалес писанд наёмад ё чеҳраи Гонзалес ба Неймар. ҳардуяшон аз аввал ба якдигар дар мавриди чизе баҳс доштанд. хулас дар як бархӯрд Неймар ба сари Гонзалес як зарба бо даст зад ва баъди тафтиши вар ӯро аз майдон ронданд. баҳси Неймару Гонзалес ба ҳамин хотима наёфт. то имрӯз онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо ҳам баҳсу ҷанҷол мекунанд. Неймар баъди бозӣ дар саҳифаи твиттери худ навишт ки вар осон хулосаи маро баровард. акнун ман мехоҳам тақдири наҷотпарастеро бибинам ки маро маймун ва фарзанди модари сабукпой ном бурд. баъди чунин навиштаҷоти ней Гонзалес дар саҳифаи твиттери худ аксеро гузошт ки он ҷо ӯ бо ҳамдастаҳои сиёҳпӯсташ мебошад ва зери он навишт ки ин ҷо гап сари наҷотпарастӣ намеравад. фақат дар бозӣ ба бох рӯбарӯ шуданро қабул карданд дар кор тамом. Неймар низ дар ин баҳс намехост ки гапи охиринро Алваро Гонзалес бизанад. аз ин рӯ ба ӯ ҷавоб гардонида навишт ки ту одаме нести ки ба иштибоҳи худ иқрор шавӣ. бохт ин як қисми варзиш аст. гап сари наҷотпарастиву таҳқири зиндагии мо меравад. ман ба ин розӣ нестам. ман туро эҳтиром нахоҳам кард. танҳо мувозиби забонат бош, мард бош, наҷотпараст, навиштааст Неймар. хулас баҳси онҳо то имрӯз идома дорад ва сухани охиринро Неймар навиштааст ки аз он афсӯс мехӯрам ки ба рӯяш бо мушт як зарбаи сахт назадам. ҳоло ҳама дар ин маврид зидди Неймаранд, ғайр аз довари канор ки суханҳои Гонзалесро шунидааст ки чӣ хел ӯ Неймарро маймун ва писари зани сабукпой ном бурдааст.
маҷаллаи машҳури Forbes бо тартиб додани рӯйхати бойтарин варзишгарони ҷаҳон дар соли 2020 Лионел Мессиро дар мақоми аввал ҷой дод. Ба иттилои маҷаллаи мазкур, Лионел Месси даромади солонааш $126 миллион ташкил медиҳад ки аз ин лео 92 миллионашро аз ҳисоби маош мегирад ва 34 миллиони дигар аз ҳисоби реклама ки ҷамъоҷам 126 миллион евроро ташкил медиҳад. Дар рӯйхати тартибдодаи маҷаллаи Forbes мақоми дуюмро баъд аз Месси футболбози португалӣ Криштиану Роналду бо маблағи $117 миллион ишғол намудааст. Аз ин Роналду 70 миллионашро аз ҳисоби маош мегирад ва 47 миллиони дигар аз ҳисоби даромади реклама. Хулас ҷои аввал Месси бо $126 миллион даромад ва мақоми дуюм Роналду бо $117 миллион даромади солона. Ҳамин хабарро навиштам ва як ҳамкорам ки мухлиси ашаддии Месси аст оҳистаак ба гӯши ман гуфт ки дар ҳамин ҷо ҳам Месси якум. Рой Джонс, боксчии машҳур ва собиқ чемпиони мутлақи ҷаҳон, дар мавриди зиндагӣ дар Русия ҳарф зад. Шумо медонед ки Рой Джонс шаҳодатномаи шаҳрвандии Русияро дорад? Инро ҳама медонад. Хулас ӯ дар мавриди он ҳарф задааст ки ӯ ҳамчун сиёҳпӯст ва амрикоӣ дар Русия чӣ гуна зиндагӣ менамояд. Дар ин мамлакат ман худро Майкл Ҷексон ва ё Майкл Ҷордан ҳис мекунам. Мошин манъ мекунад ва кӯдакон давида аз тирезаи он маро дидан мехоҳанд. Ин эҳсоси аҷибе аст. Ман бо Путин вохӯрдам ва ба ӯ гуфтам ки ман метавонам шаҳодатномаи шаҳрвандии Русияро бигирам. Ӯ ба ман гуфт ки албатта, чаро не? Кӣ фикр мекунад ки ман ҳамчун сиёҳпӯст ва шаҳрванди Амрико ҳуқуқи зиндагӣ дар Русияро пайдо мекунам? Онҳо мегӯянд ки миёни Амрико ва Русия душманӣ вуҷуд дорад, аммо ин тавр нест. Ин тавр бошад, чаро 95% аҳолии Русия маро дӯст медоранд ва эҳтиром менамоянд? Ман ку шаҳрванди Амрико ҳастам, гуфтааст Рой Джонс дар таклияти гуфтаҳои Рой Джонс. Поянда бо дӯстӣ. ҳоло шумо мегӯед ки Буфон сину солаш аз 40 боло шудааст ва ҳоло ҳам футбол мекунад. акнун ман ба шумо як нафарро муаррифӣ мекунам ки 54 сол дорад. ғайр аз ин 26 соли охир футбол бозӣ накардааст. ҳоло бошад ҳамин марди 54 сола дар чемпионати Муғулистон бозӣ мекунад. Дастаи Сумида Гепро дирӯз дар вохӯрӣ бо дастаи Улан-Батор бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. Сумида Гепро дар мақоми охири ҷадвали чемпионати Муғулистон ҷойгир аст. хулас дастаи Улан-Батор аз заифии дастаи Сумида Гепро истифода бурда Хансурен Оюнбилеги 54 соларо ба майдон баровард ки ӯ аз соли 1996 инҷониб дар чемпионати Муғулистон бозӣ накардааст. хулас Мӯйсафед баъди ба майдон даромадан дарҳол дар як бархурд бозии дағал кард ва чанд гузаришҳои аҷибе кард ки ҳамагонро дар ҳайрат афтонд. бо ин амал Хансурен Оюнбилек рекорди футболбози ҷопонӣ Кадзуёси Миуриро шикаст ки ӯ 53 сол дорад ва ҳоло ҳам футбол бозӣ мекунад. дигар Буфонро ба пирӣ гунаҳгор накунед. ба қавле гови пир кунҷола намехӯрад. шумо ҳолатеро ки футболбоз бо мухлис даст ба гиребон шуда бошад кам мебинед, чунки ҷаҳон пеш меравад, маданият боло мешавад. ҳама дар кори худ касбӣ мешаванд ва яке аз хусусиятҳои касбӣ будан дар футбол ба гапи атрофиёну мухлисон гӯш надодан аст. хулас дар мусобиқаи ҷоми олмон оид ба футбол дастаҳои Гамбург ва Динамои Дрезден вохӯрӣ анҷом доданд ки ин рӯзи хуш барои мухлисони Гамбург набуд. онҳо бо ҳисоби 4-1 аз дастаи Динамо шикаст хӯрданд. дар дастаи Гамбург футболбозе аст бо номи Тони Ляйснер ки қаблан дар дастаи Динамо бозӣ кардааст. пеш аз ҳамин вохӯрӣ Тони муқобили дастаи пешинаи худ чандин суханҳои қабеҳ гуфт ки ин ба мухлисони дастаи Динамо писанд наёмад. дар вақти бозӣ мухлисон ба асаби Тони Ляйснер бозӣ мекарданд ки ниҳоятан риштаҳои асаби Тони ба қавле канда шуд ва худро идора кардан натавонисту ба минбари мухлисон даромада бо як мухлис даст ба гиребон шуд. ин футболбозро тамоми мухлисони дастаи пешинааш мавриди таҳқир қарор доданд ва ҳангоми бархурд онҳо якҷо шуда ин футболбозро аз минбари майдон ронданд. Новак Ҷокович теннисбози машҳури дунёро барои бо тӯб задани довар аз мусобиқаи US Open берун карда буданд ва шумо инро аллакай медонед. Новак Ҷокович дирӯз дар саҳифаи твиттери худ ба қавле пости аҷибе кард ки ҳамаро ба ҳайрат гузошт. ӯ навиштааст ки ман кафолат намедиҳам ки ман чунин амалро боз такрор мекунам ё не. ин одамӣ аст ва ояндаро ҳеҷ кас намедонад ки чӣ мешавад. ман ҳоло рӯзҳои сахтро паси сар мекунам ки аз яке мусобиқаҳои беҳтарини дунёӣ маҳрум шудам. хулас аз гуфтаҳои Ҷокович бармеояд ки ӯ аз кори кардааш пушаймон нест. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.